Ҳамдиёрони азиз, мо да баъзе патсиентҳо дар ватсапмон мепартоянд, смс қати мепартоянд, грижаашон калони бад ҳастай. Баъд мепурсанд ки ҳам грижа чӣ хел мешава, ҳам грижа беҳад вохимаи бадшон метова. Баъд савол мекунанд, мепурсанд ки ки ҷо меша, чӣ меша. Дар чандин ҷо мераванд, то баъд ана мегирандшон, рост ҷарроҳӣ рӯй мекунанд. Бисёр хатар дора мегӯянд. Ана аслан грижа худаш бисёр хатар дора, ки калони бад мешава, торӯи асаба меҷақа, кӯҳна мешава. Дар ӯ ҳолат дигар роҳ надорӣ, метавонӣ барои ҷарроҳӣ кунӣ. Баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки бо роҳ дора, ки ӯ да канал мекушоӣ. Канал ки кушодӣ, бо грижа мефароя, мерава. Грижа мо дар таҷрибаи корӣ дидем, аз таҷрибаам гап мезанам. Баъзе статьёро мо мехонем ва баъзе бо корҳои илмии дигар шинос мешавем. Ҳарчи набоша, бо корҳои илмии худмона қадам мегирем. Дар баъзе статьё, баъзе корҳои илмӣ мо мехонем, гуфтагие ки ана грижа мебароя, оҳиста оҳиста ба хираш мубаддал мешава. Баъд амира мо таҷриба кардем. Ами дар 12-13 соли ки ҳозир ман дар Тоҷикистон кор кардистам, ин статьё пешино будана. Ҳозир як тараққиёт шидагиай, аппаратҳои нағз баромадагиай, МРТ, томография, таҷҳизотҳои нағз баромадагиай, ба санҷиш мекардем. Ман дар ин 12 сол, 13 соли корӣ надидам ки ягон грижа ба хираш мубаддал гашта боша. Грижаро дидем ки оста оста мебароя, синни поён мигратсия метия, то 3 сантиметра мефароя, хориҷ мешава. Агар роҳаш маҳкам боша, каналаш, тори асаба зер мекуна, проблема создавад мекуна. Агар роҳш хуй боша, умуман безобита намекуна. Ана дар таҷриба дидем ки ҳамин одамое ки камта коршон вазнинтарае, камта кор доранд, ҳаракат мекунанд, шиштаншон бисёре, компютерда бисёр мешинанд, хайд стулда бисёр мешинанд, раисанд, дар компютеранд, корошон бисёртара, кай стумра нагрузка мегира. Кай ки стумра зур омадан гирифт, стумра мешина, паҳм мешава. Вақте ки паҳм шид, ҳам каналро зер мекуна. Каналро ки зер кард, раҳи грижаам танг мешава, раҳи ҷои нервиёрам танг мешава. Грижа бояд фуроя рава, мигратсия поёнтия, тори асаба мешака мерава. Ана устухон ки паҳм шуд, каналро маҳкам кард. Ана канала ки ҳуй мекунӣ, бо грижа мерава. Барои канала ҳуй кардан, ана аму шахси дар кор ки чиликош ҳиссиёт дошта боша, вай нағзтар мефаҳма, канала хушро ҳуй мекуна, грижа поён механба мерава. Миён хай боли мени осонтарай, гардан беҳад қинай. Ба гардана ҳеч ка наметуна, ҳар кас кардам наметуна ин кора. Гардан беҳад қинди бадай. Ана ки касе ки грижаш калонтар мешава, кӯҳнатар мешава, ӯ бояд ҷарроҳӣ барава. Не ки агар касеш ки навтарай, ӯро бо каналша ҳуй мекунӣ, каналаш ки кушода шид, мебароя мерава. Грижа худаш аслан хатар надора, хатар дора ана ҳамин остеофитҳо. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. Саломат бошед.